салом бинандаи азиз, сархати хабарҳост имрӯз 23 сентябр аз студияи марказии радиои озодӣ тақдими шумо. дар барномаи имрӯз аз он хоҳем гуфт ки талоши фирор аз Русия дар марзи Гурҷистон навбатпоии зиёдеро ба миён овардааст. пешниҳоди як мақомдори рус барои бекор кардани шаҳрвандии муҳоҷироне ки намехоҳанд дар амалиёти ҷангии ин кишвар ширкат кунанд ва Холбаш Холбашевро ба ҳабси абад маҳкум карданд. тафсилоти ин ва хабарҳои дигарро дар барномаи имрӯз дорем. имрӯз дар 4 минтақаи аз тарафи Русия ишғол шудаи Украина ба ном назархоҳӣ барои шомилшавӣ ба Русия доир мешавад. мақомоти рӯ ба Москавӣ вилоятҳои Луҳанск, Донецк, Херсон ва Запорожья мехоҳанд ба воситаи як референдуми мухолиф ба қонунҳои байналмилалӣ ва оинномаи Созмони милал ин устонҳоро ба Русия шомил кунанд. президенти Украина Владимир Зеленский ин назархоҳиро сохтакоронаву ғайридемократӣ номид. кишварҳои ғарбӣ ҳам гуфтанд ки ин референдум ғайриқонунӣ аст. як мақомдори рус пешниҳод кардааст ки барои саркашӣ аз хизмат дар артиш ва ҷанги Украина муҳоҷирони соҳиби шиносномаи русиро аз шаҳрвандӣ маҳрум кунанд. Кирилл Кабанов, узви шӯрои ҳуқуқи башари назди президенти Русия гуфтааст, муҳоҷироне ки накамтар аз 10 сол шаҳрвандии Русияро доранд ва намехоҳанд дар амалиёти ҷангии ин кишвар ширкат кунанд, бояд бо аҳли оилаашон аз шаҳрвандӣ маҳрум карда шаванд. даъвати бекор кардани шаҳрвандии муҳоҷирон барои саркашӣ аз хизмат баъди он садо дод ки мақомоти Тоҷикистону Қирғизистон ва Узбекистон ахиран ба шаҳрвандонашон дар Русия ҳушдор доданд ки дар ҷангҳои хориҷӣ ширкат накунанд. мақомоти Русия ба муҳоҷирон ваъда доданд ки дар ивази хидмат дар артиши Русия метавонанд ба таври осон соҳиби шиноснома шаванд. аммо мақомоти кишварҳои Осиёи марказӣ шаҳрвандонашонро огоҳ карданд ки ширкат дар амалиёти ҷангии кишвари дигар ҷиноят аст. баъди эълони сафарбарии ҷузъӣ ба артиши Русия дар шабакаҳои иҷтимоӣ наворҳое пайдо шуд ки дар он дида мешавад мардуми зиёд дар гузаргоҳи марзии ҷумҳурии Осетияи Шимолии Русия навбат истодаанд ва мехоҳанд ба Гурҷистон бираванд. дар яке аз наворҳо ки 22 сентябр зуҳур намуд, навбати садҳо мошини сабукрав ва боркаш дар постгоҳи Земо Ларси ва Ларси болои Гурҷистон ба чашм мехӯрад. ронандагон ва мусофиронашон талош доранд ба минтақаи ҷудоихоҳи Осетияи ҷанубии Гурҷистон убур кунанд. фирори мардум аз Русия 21 сентябр баъди эълони президенти Русия Владимир Путин дар бораи сафарбарии нисбии низомиёни эҳтиётӣ ба таҷовузи Украина афзоиш ёфт. дар ҳоле ки баъзе аз кишварҳо аз ҷумла Узбекистону Қазоқистон истифодаи корти мири Русияро манъ карданд, мақомоти тоҷик гуфтанд ин корт дар банкомату терминалҳои ду бонки кишвар фаъол аст. ба иттилои масъулини амонатбонк, соҳибони кортҳои русии мир метавонанд тавассути ин бонк ва ҳамчунин бонки Душанбе Сити бемаҳдудият пул бигиранд ё маблағ пардохт кунанд. муомилот тариқи ин корти русӣ бо пули сомонӣ сурат мегирад. аз моҳи сентябр амонатбонк муомилотро бо кортҳои чипдори низоми пардохтии корти миллӣ роҳандозӣ кардааст. он дар Русия ва кишварҳое ки дар он корти мир фаъол аст истифода мешавад. чанде пеш мақомоти Русия хабар доданд ки баъзе аз бонкҳои Қазоқистон, Арманистон ва Туркияву Ветнам аз тарси таҳрими дубораи Амрико хидматрасониро тариқи корти русии мир бас кардаанд. гурӯҳе аз донишҷӯёни тоҷик ки муҳассили донишгоҳҳои Қирғизистон аз он шикоят доранд ки наметавонанд дар дарсҳо ширкат кунанд ва на имкони тарк кардани ин кишварро доранд. оид ба ин мушкили донишҷӯён ва хабарҳо дар бораи азияти шаҳрвандони Тоҷикистон дар Қирғизистон ҳамкорони мо гузориш омода доранд ки баъд аз 3 соат дар барномаи ахбор пешниҳоди шумо мешавад. ҳамчунин дар ин барнома аз раддубадалҳои ахири мақомоти Тоҷикистону Қирғизистон ҳам хоҳем гуфт. додгоҳи олии Тоҷикистон генерали нирӯҳои марзбонӣ Холбаш Холбашевро ки пас аз ҳодисаҳои хунини Хоруғу Рӯшон дастгир шуда буд, ба зиндони якумрӣ маҳкум кардааст. мақомот ҳукмро шарҳ намедиҳанд, вале қаблан як намояндаи додситонӣ ӯро ба куштору терроризм муттаҳам карда буд. ба иттилои дарёфтии худаш дар мурофиаҳо гуфтааст гуноҳе надорад. дар ҳоле ки мақомот парванда ва ҳукми Холбаш Холбашевро шарҳ намедиҳанд, шахсони наздик ба ӯ гуфтанд ки мурофиаи охирин рӯзи 21 сентябр дар боздоштгоҳи муваққатии Кумитаи амният паси дарҳои баста гузашт. баъзе аз намояндагони ҷомеаи шаҳрвандии Бадахшон ҷараёни тафтиши эълони ҳукми Холбашро ноодилона хондаанд.
дар ҳамин ҳол мурофиаи улфатхонум маҳмадшоева рӯзноманигору фаъоли маданӣ ва ҳамсари холбаш холбашев дубора дар боздоштгоҳи муваққатии кумитаи амният ба таври пӯшида шурӯъ шудааст. пештар намояндаи додситонӣ ба ӯ 25 соли зиндон талаб карда буд. маҳмадшоева тафтиши парвандаро ноодилона хонд ва онро ба бозбинӣ фиристоданд. яке аз пайвандони хонум маҳмадшоева гуфт ба наздикон иҷоза надоданд ки дар мурофиа ширкат кунанд. тоҷикистон интиқоли маҳсулоти ҳалол ба Кувайтро афзоиш медиҳад. дар ин бора мақомоти ду кишвар дар доираи ҷаласаи саввуми комиссияи муштараки байни ҳукуматии Тоҷикистону Кувайт як санади ҳамкорӣ имзо карданд. ин ҳамоиш рӯзҳои 19-22 сентябр баргузор шуд ва дар он ду кишвар ҷалби сармоя ва технологияҳои пешрафтаи Кувайтро барои татбиқи лоиҳаҳои иқтисодӣ дар Тоҷикистон, аз ҷумла бунёди зербинои нақлиётӣ, таъсиси корхонаҳои муштараки саноатӣ ва содироти меваҳои тозаву хушку оби ошомиданиро муҳим донистанд. мақомоти ду кишвар махсусан ба он таъкид карданд ки бояд содирот ҳарчи бештари маҳсулоти дорои бренди ҳалол аз Тоҷикистон ба Кувайт бароҳ монда шавад. ва ҳоло аз қурби асъори хориҷӣ мегӯем. имрӯз 23 сентябр бонки миллии 1000 рубли русиро 165 сомониву 50 дирам, 1 доллари амрикоиро 10 сомониву 23 дирам муайян кардааст. евро имрӯз ҳам поин рафта ба 10 сомониву 9 дирам баробар шудааст. ин маълумот дар бораи қурби расмии асъор буд. дар бонкҳои тиҷоратӣ он метавонад каме фарқ кунад. сархати хабарҳоро инҷо ба поён мебарем ва баъд аз 3 соат шуморо дар барномаи ахбори озодӣ интизорем.